rahmatullahi va barakatuh. Tomoshabinoni muhtaram va giromi qadr. Alloh mutaol hamma ma shumoro nigahtor boshed va toatha va ibodathoye ki nuqs doran, kambudi doran ba dargohash qabul kunad va gunohhoyi moro bibахшад va тавфиқу бандагии моро зиёдтар кунад. Як бародари азиз савол навишта буд ки дар мавради фитри рӯза байни якдигар баҳс карданд ки фитри рӯзаро баъд аз намози ид метиҳем. Аз кадоме шунид аст? Фитри рӯза, бародарони азиз, пеш аз намози ид дода мешавад. ҳатто ки Умар разиаллоҳу анҳу чанд рӯз пеш аз ид фитри рӯзаро медод. барои ҳамин бародарои азиз як бори дигар фаромӯш накунем, фитри рӯза яъне ҳамин закот мегӯем ки закоти фитри рӯза чӣ маъно дорад? Закот дар рамазон, закот додан яъне камбудиҳои рамазонро пурра карданай. мисли ки закоти мол медиҳем, яъне камбудиҳои мола мо пурра мекунем ба пул додан, ба як қисмат пул додан. ана ҳамин хелам вақте ки мо закоти фитри рамазон медиҳем, камбудиҳои рамазонро пурра мекунем. яъне ҳар як каси мо дар рамазон камбудиҳо дорем ва ба додани ҳамин закот мо иншоаллоҳ таоло ки камбудиҳоро пурра мекунем. барои ҳамин бародарони азиз кӯшиш кунем ки закота пеш аз намози ид битем ва мунтазир нашем намози ида. барои ин ки як бародар қатъи суҳбат кардем, як бародари наздикай мегӯяд дар Россия пеш аз намози ид 4-5 дақиқа барои намози ид мондагиай, мардум тақрибан як 20-30 метр, аллоҳу аълам зиёдтарак ҳам хел саф истодагиям, ҳама интизоранд ки аму дар сандуқчаи масҷид закот бимонанд. 3-4 минут паси дигар намози ид мешавад. охир ин хел туғли намегирад. якум ки ту ба пул ҳамун чиза метӣ ба масҷид, аллоҳу аълам оё ҳамун мерава ба ягон камбағала ё намерава. мисол барои ҳамин вақте ки шумо ҳамун закота мебарорен, кӯшиш мекунен, фикр мекунен ки пула мақсад камбудиҳои рамазона тоза кунам, пештарак бояд дар фикри закот бошен. биковен, одаморо биёвен. одамои муҳтоҷ бисёранд. бовар кунед, одамои муҳтоҷ беҳад бисёранд. биковен, одамои муҳтоҷоро битен. ин алҳамдулиллаҳи раббил аламин суҳбат карда будем бо бародарон, бо касоне ки моро тамошо мекунанд. бародарон равон карда буданд, 15600 ҷамъ шид закот ва ба ватан равон кардем ба 12 оила. алҳамдулиллоҳ аз маводи хӯрока мисли орд, рӯған, қанд, макарон ва дигар чизҳо харидорӣ шуд. барои 12 оила ҳамин чиз мисол насиб шид. масалан оилаҳое ки зане ки бешавҳара 4 духтар дорад, зане ки бешавҳара, шавҳараш вафот кардагиай, кӯдакош хурданд. ҳамин аксарияти ҳамон занҳое ки бешавҳар буданд ва кӯдакошон хурд буданд, ҳамин закотое ки бародарон роӣ карданд ё ки апаҳо хоҳаро роӣ карданд ба ҳамонҳо расиданд. алҳамдулиллоҳ хушҳол шиданд, дар ҳаққи якояки шумо дуо карданд ва алҳамдулиллоҳ ки ба ҳамон орду, ба ҳамон рӯғану ба ҳамон иншоаллоҳ пеш аз ид ягон хӯроки тайёр мекунанд. онҳо ҳам иншоаллоҳ ид мекунанд, хушҳолӣ мекунанд ба сабаби ҳамон фитри рӯзае ки шумо додед. барои ҳамин бародарои азиз мунтазир нашавед. 200 рублай, 200 рубл, 200 рубл як магазин медроем. 200 рубла мо ҳам хел дар ҳаво исроф мекунем. медроем як об, озями як об мехарӣ, худаш қариб 100 рубла. ҳамин ду чиз бихарӣ агар 200 рубл мегузарад. барои ҳамин мунтазир нашен, натарсен, нагӯем ки пулмон тамом мешавад. не, шумо ба аллоҳи мутаола ина метиҳем. шумо ба аллоҳи мутаол додугирифт мекунен. битен, дилотонро кушод бигирен, битен камбағалоро.
камбағал як хушҳол шава, иншоаллоҳ таоло корот барор мегира, иншоаллоҳ таоло аз мушкилҳо мебароӣ. Баъд як бародари дига дар мавриди рамазон суҳбат карда буд, ки гӯё аз ҳоҷи мирзо шунавида бошад, гӯё аз ҳоҷи мирзо шунавида бошад, ки агар одами рӯзадор фаромӯш кунад хӯрок бихӯра ва дар ёдаш бизана, ки рӯзадорай, ҳамон косае ки дар пешаш мондагӣ ҳамаи ҳамона мехӯра, мумкинай. Не, бародарон азиз, ин хел нистай. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳадис фармуданд, ки кадоме агар фаромӯш кунад бихӯра, баъд дар ёдаш бизана, ҳамон хӯрдагиёш яъне аз ҷониби Аллоҳи мутаол як меҳмон шудааст. На ин ки дар ёдаш зада пешаш як коса овқот мондагиай ҳамаи ҳамона бояд бихӯра. Ин хел нест. ҳадиси Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам боз дар дигар маврид ҳастад, ки вақти азони саҳарӣ дода мешавад ва яъне Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо саҳоба нишаста буданд, саҳоба мехӯрданд, ки азони саҳария доданд. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт, ки тамом кунен. яъне азон дода иста, расули худо гуфт бихӯрен, тамомаш кунен. ин дар он мавридае, на ин ки дар вақти одам фаромӯш кунад, дар ёдаш бизана, косара пеш бикаша, ҳамаша бихӯра мисол. барои ин бародари азиз, рӯзара ҳишёр шавен, рӯзара ҳишёр шавен, эҳтиёт кунем. вақте ки мегем аз барои Аллоҳ рӯза мегирем, бояд ки кӯшиш кунем мо ҳамун аз барои Аллоҳ рӯза гирифтана ба пуррагӣ анҷом битем. Ба пуррагӣ мо бояд ки анҷом битем, на ин ки дар рӯза беаҳамиятӣ кунем. ҳар касе Аллоҳи мутаол аз дилаш огоҳай. вақте ки мо дар рӯза гирифтан беаҳамиятӣ мекунем, савоба мунтазир нашавем. вақте ман мисол дар рӯза беаҳамиятӣ кунам, ман рӯзи қиёмат набояд ки фикр кунам ки рӯза гирифтам, мунтазири савоб набояд бишам. барои ин ки ман дар вақташ барои рӯза гирифтан беаҳамиятӣ кардам. мисол вақта нигоҳ накардам, авсари хӯрдан то соати 2 боша, агар ман то соати 3 хӯрдам, рӯзара кушодан масалан соати 7-7:30 боша, агар ман соати 6 рӯзара кушодам, ин беаҳамиятӣ мешавад бародари азиз. барои ҳамин кӯшиш кунен аҳамият битен ҳар чи вақта. календар ҳам хел навистагиай, аму дар ҳамин шаҳри шумо то соати 2 навистагиай саҳар, то соати 2 саҳар кардан дар кор. ифтор то соати 8 навистагиай, то 8 ифтор бикун, соати 8 ифтор кун. ҳама иноро аҳамият додан дар кор бародари азиз. вақте ки мо рӯза мегем, аз барои Аллоҳ мегем, барои худнамоӣ намегем, бояд ки ҳама тарафа кӯшиш кунем ва рӯзаро ба пуррагӣ бигирем. ина алҳамдулиллаҳи роббил аламин, рамазон бинен ки барои одами зинда якчанд рӯзи дигараш монд. рамазон якчанд рӯзи дигар, рамазони гузашта. бисёри касоне ки рамазони гузашта рӯзадор буданд, ин рамазон байни мо нестанд. бисёриҳо дар рамазон вафот карданд, бисёриҳо пеш аз рамазон вафот карданд. бисёриҳоро насиб накард ки ин рамазон рӯза бигиранд, аз байни мо рафтанд. барои ҳамин бародарои азиз, рамазонро кӯшиш кунем, ҳамчунон шабҳоро ба каме аз қуръон хондан, ба каме аз зикр, ба каме аз намоз машғул бояд бишем. бояд ки ба тоату ибодат ба қадри иститоат иншоаллоҳ таоло худа машғул кунем, ки ҳамин шабҳои рамазонӣ ва ҳамин рӯзҳои рамазониро мо ба дурустӣ ҳис кунем. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. хуш омадед, хуш омадед. 2 нафарема, ягонта лайк нест. ин лайкҳои шумо иншоаллоҳ таоло ба дига одамо меравад. вақте шумо лайк мемонем бародари азиз, ба дига касо меравад. барои ҳамин дариғаш надонем, лайка зер кунем, ба дига касо бирава иншоаллоҳ. ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. алайкум ассалом. ассалому алайкум ҳазрат, иншоаллоҳ хуб ҳастен. дар мавриди Саъд ибни Маъоз. Саъд ибни Маъоз яке аз саҳобаҳои бузурги Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам, яке аз саҳобаҳои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам буд, яке аз касоне буд ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам бисёр дӯсташ медошт. Саъд ибни Маъоза иншоаллоҳ қиссаш тайёр шуда истааст, иншоаллоҳ таоло ки ба наздикӣ
ба наздикӣ иншоаллоҳ таоло қиссаҳои ҳамин саҳобаҳоро мо ба пуррагӣ иншоаллоҳ таоло мебарорем иншааллоҳу таоло. баъдан як бародари дигар дар мавриди ҳамин рамазон савол кардааст. дар мавриди рамазон савол кардааст ки масалан дар моҳи шарифи рамазон агар қайд кунӣ, яъне бипартой, агар бипартой рӯзат мешикана, яъне фосид мешава, ботил мешава рӯзат. агар инсон партоя ва қуввати рӯза гирифтан дошта боша, рӯзаро давом метиҳа. агар рӯзаро, яъне дар вақти рӯзадорӣ партой, қуввати рӯза гирифтан боша, рӯзата давом метиҳӣ. не ки агар партой, яъне бемор шуди, дигар рӯза гирифтан наметонӣ, дар ӯ ҳолат чӣ кор мекунӣ? рӯзата мехӯрӣ. иншоаллоҳ таоло баъд аз рамазон ҳамон чанд рӯзе кира ки хӯрдӣ ба сабаби беморӣ, ҳамонро рӯза мегирӣ иншоаллоҳ таоло. баъдан чанд маротиба дар ин маврид сухан кардем. боз ҳам бародарон мепурсанд ки аз дандонат хун биёя, аз дастат хун биёя, ягон ҷот хун биёя, аз бинит хун биёя, мисол рӯзат мешикана. бародарон азиз, хун омадан рӯзара намешикана, яъне аз даҳон ёки аз бинин ёки аз ҷасад хун омадан, ин ба рӯза ягон дахолат надорад. ин ба намоз дахолат дорад, ин ба таҳорат дахолат дорад. тибқи мазҳаби Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ, баромадани хун яъне таҳорат аз байн меравад. ба рӯза хун баромадан кор надорад. қуръонро хатм кардем, оё ягон дуо дорад барои ягон кас бахшем? ба забони тоҷикӣ бахшен бародари азиз, ба забони тоҷикӣ, барои гузаштагон иншоаллоҳ таоло, барои падару модар, барои агар зинда набошанд, барои бобоҳо, барои ҳамаи мусалмонҳо ба забони тоҷикӣ. мисол аллоҳи мутаол савобу самараи ҳамин хондагии қуръона ба мисол номҳоро агар бидони номҳошро мегирӣ, баъд барои ҳамаи мусалмонҳо дуо мекунӣ, иншоаллоҳ савоб мегирӣ. бародар, ҳамон намози ида хушрӯ фаҳмонед, илтимос, соз нафаҳмидемаш. хоб, намози ид, бародари азиз, намози ид ният мекунем. ҳар кор ният дорад. ният ки кардем, бародари азиз, аллоҳу акбар мегем. баъд аз аллоҳу акбар гуфтан субҳанакаллоҳума мехонем. субҳанакаллоҳума ки хонден, хоб чӣ кор мекунен? сураи фотиҳаро мехонен, зами сура мекунен. беҳтарин ин мешавад ки сураи ғошияро бихонем ва 3 маротибаи дига аллоҳу акбар, аллоҳу акбар, аллоҳу акбар мегӯем. дар чорум бораш чӣ кор мекунем? аллоҳу акбар, ба рукӯъ мерем. ана дуюм ракъат ки хестем, 3 маротиба аллоҳу акбар мегӯем, сураи фотиҳаро мехонем, сураи аълоро мехонем, баъд аллоҳу акбар мегӯем, ба рукӯъ мерем ва намоза тамом мекунем. агар сураи аълоро надонен ёки сураи ғошияро надонен, ҳар сураеро ки медонен ба ҳамон сураҳо қатъи намоза бихонен. баъд аз намоз хутбаи намози ид мешавад. иншоаллоҳ барои ман видео мекунам, бародари азиз, видео мекунам иншоаллоҳ таоло. саросима ношида барои шумо иншоаллоҳ таоло ман мефаҳмонам. ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. худо ай шумо розӣ бошад ака. нияти ҳамин шаби қадр ака. ҳамаи ният, ва алайкум ассалом раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳама вақт дар ҳар ибодати ният шарт нест ки ба забон бошад. ният ба дил мешавад. яъне ман ният мекунам ки масалан ҳозир 2 ракъат намоз хонам, ҳамин тамом кофия, ҳамин ният шид. масалан ман ҳозир ният мекунам ки фардо рӯза бигирам, рӯзадор бошам, ҳамин уже ниятае, тамом. шарт нест ки ба забон бигем. ҳамина барои ҳамеша фаромӯш накунед. ният ба дил мешава, ба забон не. ба забон вақте мегӯӣ ки инсони мисол ки шак дошта бошад, шаку шубҳа дошта бошад, яъне тез фаромӯш мекардагӣ инсон бошад, дар он вақт ба забон ният мекунад.
لیکن نیت کردن با زبان نه سنت ای، نه فرض ای، نه واجب ای. فهمو شد انشاءالله تعالی. مثلا میخوایی که امشب 10 رکعت نماز بخونی، همین اوجه میگوی که من انشاءالله میخیزم 10 رکعت نماز میخونم، همین نیت های تمام. دیگه با زبان نگو نیت کردم 10 رکعت نماز بخونم، این نیست. با زبان گفتن شرط و ضروری نیست. نیت شرط های که با دل باشه. نیت یک چیزی مهمه، نه که باید با دل شود، نه با اینکه با زبان. برای که رسول الله صلی الله علیه و سلم یا صحابه ها یا که امامان یا امام ابو حنیفه رحمه الله با زبان نگفتن نیت. برای همین انشاءالله تعالی فهموش نیت با زبان نیست بلکه با دل است. مثلا من حاضر میخوام که بخیزم 2 رکعت بخونم، من نیت کردم تمام، میگم که انشاءالله تعالی فردا روزه گرفتن درگاه، همین نیت های تمام. دیگه با زبان گفتن شرط و ضروری نیست. از پشت نیت نماز شب قدر، نیت روزه، نیت کشودن از پشت اینا نگردیم، نیت با دل میکنیم. فهمیدین ها؟ نیت با دل میشود. یعنی نیت یک عبادتی هستی که این الله متعال میدونه تمام. وقتی نیت میکنی این سیکرته، این الله متعال میدونه. برای همین انشاءالله تعالی اینا بین خودت بین الله متعال بگذار، اینا با زبان نیار انشاءالله. خب رحمتی کلام که خدا قوتیت شما ده. آمین آمین انشاءالله تعالی شما ده قوتیت. خب اگر انشاءالله تعالی اگه سوالای دیگه تان نباشد، اگر انشاءالله تعالی خداحافظی میکنیم. الله متعال همه ما و شما را توفیق بندگی نصیب کنه و این روزه ها و این نماز هایی که ما در این ماه شریف رمضان گرفتیم پر از نقصان، پر از کمبودی بود، الله متعال به درگاهش قبول کنه و الله متعال به سبب این روزه ها و به سبب این نماز هایی که خواندیم ما را هدایت ما را بسیارتر کنه، توفیق ما را بسیارتر کنه و الله متعال گذشتگیان ما را الله متعال گناهاشون ببخشه، قبرهاشون پر نور کنه. الله متعال کسانی که محتاجند به برکت این ماه شریف رمضان، الله متعال احتیاجات همونها را پره بگردانه و الله متعال به برکت این ماه شریف رمضان، به برکت این شبهای مبارک، کسانی که همسر ندارند، کسانی که شوهر ندارند، الله متعال جفتهای مناسب نصیبشان کنه و با برکت این شبهای مبارک و برکت این ماه شریف رمضان دعا میکنیم که الله متعال با کسانی که فرزند ندارند فرزندای صالح و صالحه نصیب کنه. به برکت این شبهای مبارک با نامهای بزرگت ای الله، یا رحمان یا رحیم، یا ملک یا قدوس یا سلام یا مهیمن یا عزیز یا جبار یا متکبر، از تو دعا میکنیم که با کسانی که مریضن الله متعال شفای کامل و عاجل نصیبشان کنه. کسانی که فرزند ندارن الله متعال فرزندای صالح و صالحه شان نصیب کنه. کسانی که بیکارن الله متعال کارهای خوبشان نصیب کنه، کارهای یعنی کارهایی باشن که سبب زندگیشان شود و الله متعال در وطن ما تنجی و امانی را بیاره. الله متعال فتنه را از بین ما دور کنه و الله متعال کسانی که به نماز به روزه الله متعال هدایتشون کنه. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
اللهم نقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اغسل قلوبنا بالماء البرد والثلج. اللهم ربنا لا تدع لنا في هذه الليلة المباركة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا طالب علم إلا نجحته ووفقته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، ولا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية، وميتة سوية، وما ردا غير مخز ولا فاضح. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاح، وخير العلم، وخير العمل، وخير الثواب، وخير الحياة، وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا، وحقق إيماننا، وارفع درجاتنا، وتقبل صلاتنا، واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلا من الجنان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا رحمن يا رحيم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اهد ولاة أمورنا، اللهم اهد ولاة أمورنا، اللهم اهد ولاة أمورنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم اخذل الكفار والمشركين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم اجمع راياتنا، اللهم وحد كلمتنا، اللهم اجمعنا تحت راية لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم ارزقنا علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. اللهم استرنا فوق الأرض، واسترنا تحت الأرض، واسترنا يوم العرض. وصل اللهم تعالى على خير خلقه محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين.
والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.